шарики бунёдгузори Толибон ва ҳоло иҷрокунандаи вазифаи муовини сарвазири Афғонистон Абдулғани Бародар рӯзи 13 сентябр бо пахши як изҳороти аудиоӣ хабарҳоро дар бораи кушта шуданаш рад кард. Хабари он ки вай ҳангоми тирпаронӣ дар кохи раёсати ҷумҳурии Афғонистон кушта шудааст аз шабакаҳои иҷтимоӣ ба расонаҳои ахбори ом гузашт ва махсусан дар Ҳиндустон густариши бесобиқа ёфт. Ин хабар ҳамчунин дар бахши тоҷикии шабакаҳои иҷтимоӣ зиёд паҳн ва тарафдорӣ шуд. Абдулғани Бародар ки ҳафтаи гузашта баъд аз мулло Муҳаммад Ҳасан Охунд шахси дуввуми ҳукумати Толибон эълон гардид, хабари кушта шуданашро дурӯғ ва таблиғ номид. Вай гуфт, расонаҳо аз мурдани ман хабарҳо доданд. Вай афзуд, чанд шаби охир ман дар сафар будам, ҳоло дар куҷое ки бошам ҳама мо хуб ҳастем, ҳама бародарон ва дӯстони ман. хабари марги Бародар ин тафсилотро ҳам дошт ки вай аз тарафи ҷиноҳии дигари Толибон дар баҳс сари тақсими мансабҳо кушта шудааст. Расонаҳо ҳамеша таблиғоти қалбакӣ нашр мекунанд. Аз ин рӯ ҳамаи ин дурӯғҳоро далерона рад кунед ва ман ба шумо 100% тасдиқ мекунам ки ҳеҷ мушкиле нест ва мо мушкиле надорем, гуфта мешавад дар ин изҳороти аудиоӣ ё садоӣ. Санҷишу тасдиқи дурустии ин навор номумкин аст, аммо он дар сомонаҳои расмии Толибон аз ҷумла сухангӯи дафтари сиёсии ҳукумати нав нашр шудааст. Дар бораи раҳбари Толибон Ҳайбатулло Охундзода низ овозаҳое паҳн шудааст ки гӯё ӯ чанд соли пеш мурдааст, вале сухангӯи ин гурӯҳ пас аз 2 ҳафтаи гирифтани Кобул гуфт ӯ зинда ва дар Қандаҳор мебошад. Корбарони шабакаҳо дар Покистон ва Афғонистон ҳад зада буданд ки ӯ ба COVID-19 гирифтор ё дар бомборон кушта шудааст.